салому алайкум дӯстони азиз, хушомадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестанд, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо барои мо хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд ё ки замини фурӯшӣ доранд, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд, ба тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сумма. агар имконият дошта бошед, наворро паҳн кунед. ташаккури зиёд дӯстони азиз, рафтем наворро тамошо мекунем. ина квартираи аввалини мо дар шаҳри Душанбе, Корвоно, яккомната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 42 метр квадрат нархаш бошад. 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канали мо гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Корвону роҳи нав, яккомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 34 метр квадрат нархаш бошад. 142 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гулбута, дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 60 метр квадрат нархаш бошад. 215 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Гранд-заводу, дукомната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 64 метр квадрат нархаш бошад. 210 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи кредити новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшон, дукомната квартира дар 14 этаж қарор дорад. 64 метр квадрат нархаш бошад. 205 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона бо мошинам алиш мешавад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшон, дукомната квартира дар 13 этаж қарор дорад. 54 метр квадрат нархаш бошад. 185 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар пеши доми Ёварон, дукомната квартира дар 9 этаж қарор дорад. 51 метр квадрат нархаш бошад. 175 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира бошад айни ҳоли коробка. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар Бохтар Қурғонтепа, райони Дӯсти Халқҳо, дукомната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 57 метр квадрат нархаш бошад. 200 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 33 микрорайон, яккомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 32 метр квадрат нархаш бошад. 176 000 сомонӣ бо савдо мешавад.
обс ве дуюми ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд 12 микрорайон, яккомната квартира дар 6 этаж қарор дорад. 43 метр квадрат нархаш бошад. 189 000 сомонӣ бо савдо мешавад. обс ве дуюми ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.